салом алейкум дӯстони азиз. имрӯз шуморо қатъи спонсори дигар, спонсори конкурси бепул, яъне ҳамун спонсоре ки шумо дар киртоҳоро пешниҳод кардаги миксерҳоро шинос мекунем. Канали Delicious Food TG. Мумкин ки нодуруст талаффуз карда бошам. Хулоса канали кулинарияй. дар ин канал ҳама намуди пухтупазҳо ҳастай. маҳсулотҳои арзона, қатъи чизҳои болаззат тайёр мекунанд. худтон бинен бо ина чанд намуд салат, печёный, ороиши торт, ороиши мева, хулоса ҳама намуд кулинарный способности. барои каналда подписатсия кардан шумо ҳамин зери ҳамин видео да комментарияда нигоҳ кунед. ссилкаи ҳамин канала ман мондагиам. бодроен подписатсия кунед, видеошда фикротона нависед, лайк монед, умуман тамошо кунед. нигоҳ кунед лимонни варенӣ кардан. ман варении лимона намедонам рости гап чӣ хел тайёр мекунанд. хулоса чанд чизи интересни ин канал ман худмам дидам. насиб дар оянда ҳатман ягон хӯрокҳои тайёр кардагишон мепазам ва пешкаши шумо мегардонам. бо як бор дига мегӯм, ссилкаи ҳамин канал дар комментария закрепит кардагим. будроя 1 минут вақтон мегзара, подписатсия мекунед ва шояд шумо соҳиби туҳфа шавед. ана тамошобино, боронам омад. саҳар қатъи мехӯзем борон, чизе ки дар бандо буд табтар шуд. астар бо қоқинда мемонемшон то офтоби навбатӣ ва ҳама ҷо савзи хушрӯ борон зад. ина ҳам помидорои девонагӣ мара якчупи немаем чатуроим. яди райҳон, помидорои хурдагӣ барсигни амраш корчи ҷедам яди помидор. инам хеле хулоса ҷада фаромарз ба дуруни агарод мегарда. ва ина гулои ма ирздардаги бовон чӣ хел зебо. ба фикрам ки ҳамин борон ҳамун жукои зараррасона нобуд мекуна, камтар мешаванд. чӣ хеле ки гуфтам синоптико қариб 3 рӯз борон гуфтам. чӣ хел гулои хушрӯ мефарам. чинам гулора вазаи хушрӯ надорам дар ҷама. вазае ки амё биғинҷан. акорҳон я вазаи ҳалол кардан дар кор. тамошобино хеле чиё қатъи намешава. вазачаҳои безеб, банкҳо. ман пеш ваза доштам, намедонам чӣ хеле буд, дар куҷо буд. оли хай кормон бирам як бор мебинам ку ваза ҳастай нестай. вазаи хушрӯдак девонагонскине. ина и полни мурдай намедонам чувай хешид. подписчико даётон аст. ин хоначара мо қатъи фаромарз сохтем барои гӯспанча ки берун наброя. ман гуфтам ки ҳамин рӯз ки офтоб шавад тез дафш куне. айҳо у дурӣ и ранги чӣ метова. гури ягон касай ку дар майни ҳавлӣ мегӯй ки гури ягон касай шавда асобина оҳанош ранги гур метова. ягон гуристона ягон гурша маҳкам кардагиям ку. гуфтам дафш куне ира ки дар шав талхкаф меша. айҳо у сари хона кунҷа мебини ки ятаям хали гуристон истодагим. так что гуфтем резко ҳамин қарор метия ку ҳукумат чапаш куне. гуфтем тамошобино омадем душанбе ситира банкоматаш дута банкомат дора. и ду банкомат ҳаётан пул надора. дар шараф медонам. ман намедонам ин банкоматҳо барои зеб бошанд, барои чӣ бошанд. пул надора ҳеҷ вақт. ҳамин чӣ кор кунем, як мактуби дастаҷамъона кунем ҳамин сокинони шаҳри душанбе. ина камерашон як мактуби дастаҷамъона кунем. гӯем ки маҳкам ку ҳамин ширката компанията даф ку надори пул куҷо мемонӣ банкоматота. одам ҳамин асабӣ мешавад. дар ягон ҷо на дар гипразем, на дар
корвон ҳеҷ ҷода и пул надора нада автоцентр просто барои зеб типа и кор кардистай Onları atlas çıkardım. хушрӯ пешакои куртон ай арусай иш нежненький Ne ismi de mahkul çıktı ne? нежненький Ne bada ya? ишам хушрӯ иштаи материал хушрӯ омадай набинед чӣ хушрӯ киртай калтача одамои хароб да хушрӯ инайрам пешакиш шанел инайрам нежни ҳамаш нежни пешакошон анаи бошай хеле сочетанияи сиёҳ пати остинош хушрӯ хулоса ҳамаш хушрӯ патишко мо омадем саодат бо хай ака дар тақдири маам хел буда ки дузандои ма нағз медидиям ха дер будузан аз машмура мегум ай кай ма материал додагим ай як моҳ зиёд кам не зиёд ба якҷоя раҳ мегзаре як моҳ зиёд шидагия ман додагим то дузандаи ма айнӣ мерава то дасти кадоме мешикана ва ниҳоятан як ба ма бовар мекунед як 20 рӯз ҳамин сов нахӯрда будам беғард аю як 15 рӯзи пештараш дар умум 35 рӯз баъд ҳамин 20 рӯз тол нахӯрда будам рӯзои панҷшанбе омадем гуфтем ки ана чи ҳамун занг шуд барои ми гапу монд ха хулоса баъд 35 рӯз рӯзои панҷшанбе омадем гуфтем ки ҳамун куртаҳои ма чӣ шид ма хоми қарӯз баъд тайёр карда вале занг задисай тез биё пулӯшате баъд гуфт ки ма хай права дасти кадоме шикаст як бор дига омада будам кадом гудакем карочи чӣ буридай ҳамин знак душанбе ситиам мебиним аллергиями қапа хай дасти кадоме шикаст як бор гудакош чӣ рафтан олимпиада рафтан буридан хай ҳамихай вай рӯз омадам гуфтам рӯзи панҷшанбе чӣ шид гуфтам масъала ҳалай гуфт рӯзи пагаҳ биё гуфт рӯзирам нагуфт пагаҳ биёр яъне ки рӯзи ҷумъа рӯзи ҷумъа рафтам шанбе биё гуфт ма ака медонам ку дузан дорам ма гуфтам не шанбе не душанбе меём гуфт не душанбе наё санитар не сешанбе биё хай на тамоша бинам ма сешанбеам наомадам чоршанбе омадам гуфтам хадро омадам чо кардӣ гуфтам уже выраженияи лицаш нишон доста ки ҳичи хосия ҳичи гуфт боро налог махкам карда буд навк шудем ма гуфтам ки номуш чия ана ҳулям надухтен якча бояд переделка кна якча бояд ана чӣ кна бидуза биё айраҳ бигзарем ягонҷо мо бояд хай рафтем амсо баъд хулоса дӯстони азиз гапам дурози баъд чи вай кадак на переделкара кадай на духта даже сар накадаг як кора дузандара ганда гуфтем ита гуфтем вай конфет када пеши дузанда хай майли гуфтем пага меём не пагаи дига биё хай бо пагаи дига тамошобинош дад ки не аёдум бирояд аёдум бирасонен пагаи дига биём ки бо чӣ гап бошаку бовар мекунем амҷо омадан мисол чанд сум такси 16 сум то саховата омадам бо 24 сум не бо 24 сум итаво 40 сум мар аз ход мекунам барои ҳар як бор пеши омадан 40-45 сум да ҳар хел такси ҳар ам хел да 5 сум разница дора представить кунем ман пеши 6 бор омадагиам беғарз ай 350 суми духти курта 6 таи дига 45 зарб куне ана михел иҷа маҳаллаямон 102 101 гуҷояи мами 82 нақшро дига намедонам 82 ра медонам подписчикои ҷу даётон аст ман сета 5 чиз мегирифтам ана иҷада боята навк шудисан ята влогум да гуфта ки иҷада чизи на кондитерский навку бинем ич чӣ дора чӣ кондитерский нава бинем чӣ дора ана диҷа хандо буд я
шоколад, хурмо кадом чекирим. Аз бистема биним баян таша кирим. Чернослив по фикрам мегирим. А ширин мегирим. Тамом шабино мо хато карда буҷа магазини фабрикаи ширин дар Қандош, масалан чихе дар Қазоқистон фабрикаи Рахата дар пешаш ам хеле магазини чизо шайда Қандош ма рафтагим Қазоқистонда ва мо хай айб нашава гуфта ята чи хардем шоколад, а вообще там мо пирожни хари рафтем. Мороженое ҷара бинем. Хочешь? Да. Вот это. Ранний. Окей. Бойна хеле чиам астай. Круассаны. Во вагали. Ам қамаунира нас бибина. Бутавай. Круассаны чем? Фақат бологиш. Я так корзинка мевадора ку мо нехаҷабад. Ина корзинкаи мевадоршон. Ана тори так ма аппетитный топтеста. Ана птичье молоко маслай надорам. Холосай нам инҷа омадем. Ҳозир мегирам мебарам на ифтар гуфти урусо. Раҳмоналӣ омад, ана овардаи мода кола, чой барои вай, вафли барои испанд, нон, сметана, кожик, колбаса, лейз. Нав марам лейз оварда будумшон. Ана мехел хариди имрӯзаи мо. Тамошобино 5 дона гул чиндам. Ана мехел 100 барг давазамону. Ирӯз аянаму гул чиндам. Пага некай ки ино пажмурдашта. Овоза бине пакай ки ино пажмурдашта. Боз иганаму душ мечинам. بدتر میامرم شبتر سرگشت وقت شرطر تا نگوی کشیدی شب پر شب شنبه ما شبگرد میامرم جای کسی نباشه پریشان باشه فقط شب باشه سیاره را سرگشت مرم 6 جوشه دستا با هم باشه غم کم باشه روزی مشم پیر کمپی نوگرم باری وزی شیر کمفت متا بهترین مماینه ویروم جوراب مدوزم میمونه در جوون ای همه غمگین نشم اینای روز دردی کلان دیل دینا خوبش مرا یکم بولو گیره در زمینی هزین در زمینم دو عصر دیدم با تو ما اصلا غم ندیدم ای دستلودن ترسیدم نیم زیادی همر ما بخشیدم ما سرگرمی چک چک باران میچکه با چک چک قلبامون تپیش داره تپ تپ به دردخ تکی نشه تپ тамошобино ҳамин рӯз ма глови аммо помидорро ов надодум ки ҳамин рӯз борон борид. Инаи мошинам дар таи борон мондай. Ана гулзорам ҳамин рӯз гуфтам ва ман ов надодум гулора ки нигоҳ кунед ҳам шамол ҳам борон. Ака намедонам рост ё дурӯғай синоптикои Google мегӯянд ки 3 рӯз борон айдамо. Соат ай 12 шаб гузаштаги дар хонаи мо хеле вақт ҷағай нигоҳ кунед. Яй хона ягон ҳамсоя на рӯз на шаб овоз на очоошон мебарад на отоошон на кӯдакошон тоқа хонаи мо анам хеле овоз. Харияд ки мо дар сексия зиндагӣ намекунем. Агар дар сексия ам соати 12 шаб дар овоз бирояд намедонам пеш мекунанд монаи маҳалла. Раҳмоналӣ моли наёмадай ман стол битола ай ҳавлин мегирам ки таи монода намонанд ҷада бо мошин места. Ана бахайр хай ҳаматон да хай мегум. Ана лайк монед фикротона дар видео бинависе. Хай то влоги оянда.